Я в больнице. Я в аварию попала. давоми чанд рӯзи охир як қатор шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон оид ба мардумфиребии афроди ношинос ба мақомоти милитсия муроҷиат намуданд ки аз рӯи шаклу усули содиршавӣ ҳамаи онҳо яксон мебошанд. кормандони мақомоти милитсияи шаҳри душанбе дар натиҷаи амалисозӣ як қатор чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ муайян намуданд ки аз хориҷи кишвар як гурӯҳи муташаккили ҷинояткорони интернетӣ ба ин кор машғуланд ки 3 нафар ҳаммаслакони онҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон дастгир карда шуданд. ин гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ бо истифода аз имкониятҳои технологияи навин рақамҳои телефони мобилии шаҳрвандонро дастрас намуда бо шаҳрвандон дар тамос шуда дар бораи ба садама ва дигар фоҷиа гирифтор шудани фарзандонашон хабарҳои бардурӯғ мерасониданд. С вами разговаривает заведующий травматологии. Зовут меня Сергей Иванович. Как я могу к вам обращаться? Хамид Ахмедович, сегодняшним днем ваша дочь поступила к нам в больницу после ДТП. Они заберут заявление, пап, но они там просят $30,000. бо истифода аз таъсиррасонии равонӣ ба боварии шаҳрвандон даромада аз онҳо гӯё барои табобати фарзандонашон маблағҳои калони пулӣ талаб карданд. чуноне зимни пешбурди коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ошкор карда шуд, ин гурӯҳи муташаккили ҷинояткорони интернетӣ барои амалигардонии мақсадҳои ҷиноятиашон аз ҳисоби шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон нафарони алоҳидаро ба худ ҷалб намуда барои интиқол додани маблағҳои пулӣ онҳоро вазифадор намуданд. аз ҷумла шаҳрвандон Мараиму Фарҳод Ҳасанович санаи таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Лоҳутӣ ва Шарофиддинов Рустам соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Наврӯз дастгир карда шуданд ки онҳо тавассути саҳифаи иҷтимоии Телеграм бо ин гурӯҳи ҷиноятӣ дар тамос шуда ба ҳайси интиқолдиҳанда ба онҳо ёрӣ расониданд. номбурдагон аз 3 шаҳрванд беш аз $40,000-ро қабул намуда тавассути ҳамёни электронӣ ба хориҷи кишвар интиқол доданд. дар ҳамин 3 ҳолат ки рафтагим яги $40,000 равон кардам шуд. ҳаққи хизмати ман 10% будааст. одаморо дурӯғ мекунанд, как будто бы духтарошон авария дағалтидагия милиса қапидагияшона аюҷа касе гап мезана хатишон и анхе одамои пиёнсолора дурӯғ мекунанд, сумошона мегиранд. Тахтакада занагӯй кард, хатим салом кард, биям ба телефон гап десталот хати Виктор Николаевич. Сума гирифтам, $25,000 гирифтам, буромадам дар амрам додам дар Фарҳод, дар кор мара таклиф карда дидам. ҳисоб кард $25,000 буромад, банкомат рафтам дар кӯрай, иёра сомонӣ кардан дар кӯрай, дар карта данони ҳамон Виктор Николаевичро кардан дар кӯрай. ҳамчунин аз ҷониби кормандони милитсия Акобирова Амина соли таваллудаш 2001 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Қабодиён дастгир карда шуд. ӯ низ дар 3 ҳолат аз ҷабрдидагон дар умум зиёда аз $22,000-ро гирифта тавассути хизматрасониҳои бонкӣ маблағҳоро ба хориҷи кишвар фиристода аз ин ҳисоб фоида ба даст овардааст. Телеграмдам хали кор гуфтан. Ман ди пурсидам чӣ кора, гуфтан даставкаи чӣ гуфтак ашёҳоай. Гуфтам чӣ хеле ашё, гуфтак мешава пуле, мешава либосаҳай, ҳар хеле чизоҳай. Хондаба рафтам тарафи цир, гуфтан наздикбода рафтам гирифтам сума. Ҳамон сума гуфтак $1,000 гир дахдод. Ба дигариша далиф рой кун. Гуфтам хорошо, дин бора $5,000 гирифтам. Якним та гуфтак гирени дальше чи якним мондагиша далиф бато охирин бора $23,000 аҷа $7,000 уҷа гуфтак биги гуфтан ки далиф барто. бо назардошти ҳолатҳои мазкур раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе шаҳрвандонро огоҳ месозад ки ба ҳар гуна зангҳои афроди ношинос ва хабарҳои бардурӯғи онҳо бовар накунанд. агар ба чунин шакл мавриди фиреби ин гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ қарор гирифтанд ба мақомоти милитсия муроҷиат намоянд.